Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Умар Восе. Дӯстони азиз, ин навор аз мошин бозори деҳаи Қурбоншаҳид аст. Наворро бо диққат то охирша тамошо кунед, аз нархнавои мошино бохабар шен, дастгири моро фаромӯш насозед, дар канали мо обуна шен, видеоро лайк монед, зангулачаи канала пахш кунед, то ки наворҳои моро пеш аз ҳама тамошо кунед. Курс дар болои экран. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови хэтчбек. Соли барориша соли 1991 сола. Моторш бошад 1.6 литра. Сӯзишворӣ бошад газ бензин аст. Ҳуҷҷатош ба қарибӣ тамом шудагӣ аст, мегӯяд. 4 диска, 4 баллони нав задагӣ аст, 4 дискаи молодёжный аст. Ба қарибӣ краска кардагӣ аст, рангаш мокри асфалтӣ аст, дӯстони азиз. Мегӯяд состояниш соз аст, дар расходаш дар 100 километр 10 литр бензин мехӯрда, мегӯяд соҳиби мошин. Ин аст салонаш. Чекош. Ҳама дарро проста, коробка передач механик аст. Магнитофон задагӣ, пробег 224761 километр. Лук дорад. Салонша бага тамошо кунед. Чӣ тавр ки дар навори мо дидед, салонш соз метавонад. Ира чанд фи акаҷон? 19000 сом боз муомила дора охия? Номера телефон та мегӯ? Номер телефона гап 908 99 92 92. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Nexi Daivo. Соли бароша соли 1995 сола. Моторш бошад 1.6 простой. Сӯзишвории газ бензин аст. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Чӣ хел дидед, молодёжный кардагия мошин. Ду баллон пеш нав аст, 4 дискаи молодёжный задагӣ аст. Ба қариби ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ аст, мегӯяд. Расходаш чӣ хела бад ака? Дар 100 километр чанд литр мерзифр мегардед? Салом. Калонка задагӣ. 4 дар электропакета, коробка передач, механика аст, магнитофон задагӣ, пробег 369393 километр. Толакуш, салонаш. Ира чанд фи акаҷон? 14000 сомон, боз муомила дора охия. Номери телефон та мегӯй? 900 66 69 79. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо ВАЗ 21010 соли бароша соли 2007 сола. Моторш 1.6 гидравлик задагӣ буда, сӯзишворӣ газ бензин аст. Сӯзишворӣ газ бензин, 4 диска, 4 баллонш нав задагӣ аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Чӣ хел ки дидед, состояниша як моҳ ҳуҷҷат дорад неки. Аз худаш чӣ хел ака? Чанд қа мерезифр мегардед? Аз 10 литр чанд қа фр мегардед ака? 4 калонка задагӣ. 10 литр намегарди як 90 та. 4 дар электропакет, коробка передач механика. Магнитофон задагӣ, пробег кол накасед, монитор ҳам низ дорад. Чӣ ки дар навори мо дидед, салонш тоза метавонад. Кадомоз шавда гирён мешавад? Ин чи ҳам дора? Я чӣ мегӯянд? Ҳама инам ё гирён мешаванд, газ шавда. Ира чанд сом гуфтӣ баъд? 20000 сомон. Боз муомила дора? Номера телефон та мегӯй? Номера телефон та бигӯ. 909 30 731. Метавонед дар ҳамин номерҳо занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Chevrolet Lacetti. Соли бароша соли 2003 сол буда. Моторш бошад 1.16, сӯзишворӣ газ бензин, гази Евро 4 задагӣ мегӯяд. Ҳуҷҷатош як сола, мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. Чӣ хел пеш рангаш металлик аст. 10 литр 90 километр фарқ мегашта гирда мега соҳиби мошин. Салонша мебинем. Салонаш. Чордар электропакети, коробка передач, автоматика. Ном задаги, пробег зажигание гирон нест, кор накардест. Кондиционер дора ака баъди? Ина потолокаш. Кондиционер надора ака? Кор мекунад? Расходш бояд чӣ хела? Дар 100 километр чанд литр мерзи пур мегардид? Дар 100 километр чанд литр мерзи пур мегардид? 7 10 литр да? Чанд сум шуфти бадира? 30,000 сомон. Номро телефон та мегӯй? 918 94 19 94. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузови седанай, соли воридшаш соли 1996 солай. Моторш боша 1.6 литрай. Сӯзишворӣ газ, бензин аст, дӯстони азиз. Чор баллониш нава, ходовой нав каге мега соҳиби мошин, як сола ҳуҷҷат дорад. Чӣ хел ки дар навори мо дидем, состояние соза. Расходш ака чӣ хела? Акаҷон, расходш чӣ хела? Дар 100 километр чанд литр мерзи пур мегардӣ? 50% тонировка ая? Ина салонаш. 50% тонировка доша. Коробка передач механик аст. Дидрон задагӣ аст. Пробег 163347 километр. Потолок дӯстони азиз. Салонша тамошо кунед. Касе надора. Ира чанд та гуфти акаҷон? 35 ҷой мештагиша. Номраи телефон та мети? 907 268 41. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти бештара аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Чӣ хеле ки бародаро дархост кардем, Opel Astra J универсал соли бароша соли 1999 солай. Моторш бошад 1.6 буда. Сӯзишворӣ бошад газ, бензин аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Ҳуҷҷаташа чанд қа гуфти ака? 6 моҳ, 6 моҳ ҳуҷҷат дошта. Расходш бояд чӣ хел акаҷон? Дар 100 километр чанд литр мерзи пур мегардӣ? 10 литра 90 та мегарда? Салонш. Кузовош. Ҳамаи даро простой, коробка передач механик аст. Дивидром задагия, пробегш бошад. Зажиганш гирон нест, пробегш кор накардааст, дӯстони азиз. Потолокиш. Чӣ хеле ки дар навори мо дидистен, салонш соз метавад. Кондиционер надора, ака? Кондиционер дора? Кондиционер. Кандагия. Баъд чанд сум мегирад? 40,000 сомон. Номро телефон та мегӯй? 987 69 60 07. Бо чи арзон ҳам мешавад акаи? Бо арзон ҳам мешавад, муомила ҳам дорад. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо боз тамгина, соли бароша соли 2008 солда. Моторш бошад 1.1 литра. Сӯзишворӣ бошад газ, бензина. Ба қариби ҳуҷҷатош тамом шудааст, чор баллонаш нав метобад. Мошин краскаш як краска намерасад дига. Расходш бояд чӣ хела? Дар 100 километр чанд литр мерзи пур мегардад? Надора расход. Намедонам ки чанд литр пур мегардад 100 километр. Ҳама даро простой. Коробка передач механика аст. Магнитофон задага, пробег зажиганш гироника ка ёшу намета. 175,700 километр буда. Ина салонш, дӯстони азиз. Чӣ хеле ки дар навори мо салон соз мекунад. Ира ба чанд гуфтӣ? Чанд? 12,000 сомона. Боз савдо мешавад. Номраи телефон та мегӯй? 988 26 26 79. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед. Мошини навбатии мо Opel Astra H дар кузови хэтчбек. Соли бароша соли 2005 солай. Моторш бошад 1.4 инжектор задагӣ буда. Сӯзишворӣ бошад бензини холӣ аст. 5 моҳ ҳуҷҷат дорад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Кондиционер дорад ака? Даро та биҷах ку пулча. Ина салонш дӯстони азиз. Чекош. Кондиционер дорад гуфтӣ? Кор мекунад. 14 электропакета, коробка передач механика аст. Дивидром задагӣ, кондиционерша кор мекунад. Гибдай. Пробегш чанд қа боша ака? На, дидем. 276 792 километр да. На салонша бурга боз тамошо кунем. Шалки дар намораи мо нест, салонш тоза ва соз метавон. Чанд фира? 40 000 сомон киса, боз муомила дора, арзон ҳам мешавад. Агар гап мезанем, номери телефон та мегӯед? 904 22 26 05. Метавонед дар ҳамин номро занг занед, маълумоти муфассала дар бораи мошин аз худи соҳиби ҳамин мошин дастрас кунед.